Салом, бинандагони арҷманд. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст, ки шуморо бо муҳимтарин хабару таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳон дар имрӯз, панҷшанбе, 31 июл, ошно мекунад. Ин нашри барнома бо заҳмати ҳамкорони мо дар Тоҷикистон ва Прага омода шудааст. Биёед, бо мавзӯъҳои асосии нашр шинос мешавем. Вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин ва муовини котиби давлатии Амрико Кристофер Ландау ҳамкориҳои иқтисодиро баррасӣ карданд. Раиси вилояти Суғд ба хабарнигорон аз фаъолияти нимсолаи минтақа гузориш доду инчунин шарҳ дод, ки чаро номашро тағйир додааст. Мо ҳамин ба як суффикси гирон партофтем, ҳамина гирон партофтем. Муаллифи таҳқиқот исрор меварзад, ки дар баробари созмонҳои миллатгаро мақомдорони баландпояи Русия ҳам дар афзоиши эҳсоси бегонаситезӣ саҳм доранд. Маҳз Бастрикин буд, ки гуфт, агар шаҳрвандони тоза соҳиби шиносномаи русӣ шудан нахостанд, дар комиссариати ҳарбӣ ба қайд гирифта шаванд, онҳоро аз шаҳрвандӣ маҳрум бояд кард. Сироҷиддин Муҳриддин, вазири умури хориҷии Тоҷикистон, бо Кристофер Ландау, муовини котиби давлатии Амрико, дирӯшом як гуфтугӯи телефонӣ доштааст. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо нашри хабари мухтасаре гуфт, ки ин суҳбат бо ташаббуси ҷониби амрикоӣ сурат гирифт ва дар доираи он муносибатҳои дуҷониба, ба вижа ҳамкориҳои иқтисодӣ ва ҳам масоили доғи минтақавӣ баррасӣ шудааст. Ҳеҷ ҷузъиёте аз ин гуфтугӯҳо нашр намешавад. Ин суҳбат чанд соат баъди он ҷараён гирифт, ки мақомоти баландпояи Тоҷикистон мизбони ҳайате ба раҳбарии вазири корҳои хориҷии Эрон буданд. Ҷузъиёт аз ҳамкорам Искандари Хоҷамирзода. Рӯзи 30 июл Сироҷиддин Муҳриддин, вазири умури хориҷии Тоҷикистон, бо Кристофер Ландау, муовини котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, телефонӣ гуфтугӯ кардааст. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон бо нашри як хабари расмӣ гуфт, суҳбат бо ташаббуси ҷониби амрикоӣ сурат гирифт ва ҳамсуҳбатон сатҳи кунунии муносибатҳои дуҷониба, ба вижа ҳамкориҳои иқтисодӣ, масоили мубрами минтақавӣ ва бисёрҷониба, аз ҷумла ҳамкориҳо дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Ҷузъиёти дигаре аз гуфтугӯҳо нашр нашудааст. Ин гуфтугӯи телефонӣ чанд соат баъд аз он сурат гирифт, ки Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури Тоҷикистон, ва Сироҷиддин Муҳриддин дар Душанбе бо Аббос Ароқчӣ, вазири умури хориҷии Эрон, дидору гуфтугӯ доштанд. Сомонаҳои расмии Тоҷикистон гуфтанд, дар дидори Ароқчӣ бо раҳбарияти Тоҷикистон ҳамкориҳои дуҷонибаи тиҷоративу иқтисодӣ ва таҳаввулоти байналмилалии минтақавӣ баррасӣ шудааст. Тоҷикистон моҳи июн ҳамлаҳои Исроил ва Амрико ба муассисаҳои атомии Эронро маҳкум карда, аз Ҷумҳурии Исломӣ қотеона пуштибонӣ намуд. Тоҷикистон гуфт, шиддат гирифтани муноқиша метавонад боиси табдил ёфтани низои кунунӣ ба ҷанги давомдор бо паёмадҳои хатарнок барои кулли минтақа ва ҷаҳон табдил гардад. Зимнан, 2 рӯз пеш Кристофер Ландау дар Вашингтон бо муовини аввали нахуствазири Қирғизистон Дониёр Амонгелдиев дидору гуфтугӯ доштааст. Сомонаи департаменти давлатӣ навишт, ки муовини котиби давлатӣ изҳори умедворӣ кардааст, ки Иёлоти Муттаҳида метавонад бо Ҷумҳурии Қирғизистон ҳамкориҳои дуҷонибаро ба манфиати ҳар ду тараф тавсия бахшад. Тавсияи ҳамкориҳои иқтисодӣ, тақвияти иҷрои таҳримҳо ва иҷрои муқаррароти муҳоҷират аз мавзӯъҳои аввалиндараҷаи мавриди баррасии ду мақом будааст. Қирғизистон ҳамсояи наздики Тоҷикистон аст ва баъди имзои созишномаи таърихии аломатгузории марз моҳи марти имсол ҳоло ду кишвар масъалаҳои мисли содда кардани равои сокинони наздимарзӣ ва сохтани гузаргоҳҳои иловагиро баррасӣ доранд. Ба гуфтаи Раҷаб Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, ҳоло симхорпечкунӣ аз ду ҷониб дар марз идома дорад. Сокинони назди сарҳадӣ барои беҳтар шудани вазъи зиндагӣ ва дидорбинии пайвандонашон хостори наздиктар шудани гузаргоҳҳо ҳастанд. Мақомдорон бар ин назаранд, ки ин раванд ба бехатарии сокинон ва амнияти минтақа вобаста аст. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Мегӯям, ку мех дар чашм ҳама ҳамин кушода шуд имрӯз мана. Раҷаб Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, мегӯяд, бар рағми 4 соли баста будани сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон, дар тӯли 4 моҳи охир равоҳои сокинони наздимарзӣ ба минтақаҳои ҳамдигар зиёд шудааст. Ӯ дар нишасти хабарияш рӯзи 30 июл ба рӯзноманигорон гуфт, ки дигар баҳсу талош дар марз боқӣ намонда ва мардум бештар дар ҷустуҷӯи муносибати беҳтар ҳастанд. Пештар низ сокинони деҳаҳои назди сарҳадӣ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ хоҳони сода кардани низоми рафтуомад ва илова шудани гузаргоҳҳои марзӣ шуда буданд. Ин масъала ба салоҳияти комиссияи оини демаркатсияи ду давлат вогузор шудааст ва ман боварии комил дорам, ки инҳоям як хулосаи дақиқ мебароранд оиди ҳамина оянда чӣ хел ба истифода додан. Бинобар наздик будани деҳаҳои наздимарзӣ, вобастагии мардуми ду ҷониб аз ҳамдигар зиёд мушоҳида мешавад. Дур будани роҳи кунунӣ ҳатто ба бозор ва кори тоҷирон таъсири манфӣ расонидааст. Аксар сокинони наздимарзӣ барои дидор бо дӯстону наздиконашон ба ҷои роҳи 100 метра бояд роҳи 100 километраро тай кунанд. Яке аз онҳо Анора Раҳмонова, сокини қирғизтабори шаҳри Конибодом аст. Ӯ мегӯяд, фарзанду набираҳояш дар вилояти Ботканди Қирғизистон зиндагӣ мекунанд. 20 минуттук барган жерге бир 4, 5, 6 саатта жетебиз да ушунданча айланып. Роҳи 20 дақиқаинаро мо 5-6 соат тай карда ба назди пайвандонамон бояд равем. Тавассути гузаргоҳи Қайрағош дар ноҳияи Ҷаббор Расулов мегузарем. Ман баъди кушодани марзҳо нарафтаам. Шиносномаи хориҷиро нав гирифтам. Корамонро шуда ҳамроҳи ҳамкоронам меравам. Баардыгыбыз барабыз. Айни ҳол аз ҳафт ноҳияи наздимарзии вилояти Суғд танҳо дар шаҳри Исфара ва ноҳияи Ҷаббор Расулов гузаргоҳи марзӣ амал мекунад. Дар ҳолати гузаштан аз роҳи ғайримуқаррарӣ шаҳрвандон ҷарима мешаванд ва ё ҷазои сахттар мегиранд. Ба гуфтаи шаҳрвандон, пеш аз баста будани марзҳо аз ҳар гӯшаҳои наздисарҳадӣ бемонеа равуо мекарданд. Ҳоло масъулони давлатӣ мегӯянд, барои бехатарии сокинон чунин ҳолат пешгирӣ гардида истодааст. Аз ду тараф ҳамин паритетна имрӯз мана муайян шуда, панҷарабандӣ карда истодаем барои имрӯз дар дораи қонуни байналмилалӣ ҳар як давлат бояд сарҳадашро симхорпӯш кунад барои бехатарӣ, барои амнияти давлат. Ҳамина ҳозир баробар имрӯз ҳамин корҳо рафта истодааст. Қаблан Неъматулло Мирсаидов, коршиноси масоили марзӣ, гуфта буд, ки бо ин вуҷуд роҳҳои наздик кардани шаҳрвандони наздимарзии ду минтақаро бояд сарони давлатҳо чораандешӣ кунанд, то дӯстӣ дар минтақа ривоҷ ёбад. Имрӯз зарур аст, ки кишварҳо ҳамин нозукиҳоро ба назар гиранд, яъне агар лозим шавад, минтақаҳои озоди иқтисодӣ ё созмон диҳанд, таъсис диҳанд, ё худ гузаргоҳҳои иловагие пайдо шавад дар назди маҳалҳои аҳолинишини бузург. Рӯзи 13 март Тоҷикистон ва Қирғизистон пас аз баҳсҳои тӯлонӣ созиши марзиро имзо карданд. Марзи Тоҷикистону Қирғизистон 1000 километр аст ва то моҳи март бисёре аз қитъаҳо баҳсӣ ба ҳисоб мерафтанд. Борҳо дар нуқтаҳои баҳсӣ ҷанҷол сар зада, боиси кушта ва захмӣ шудани даҳҳо низомӣ ва сокинони маҳаллии ду кишвар шуда буд. Мақомоти қирғизу тоҷик гуфтанд, ки имзои созишномаи марзӣ ба ин баҳсҳо хотима додааст. Фарзо Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, аз минтақаҳои наздимарзии Тоҷикистону Қирғизистон. Раҳбари вилояти шимолии Тоҷикистон дар ин нишасти дирӯза ва аслан аз чанд муддат пеш исми худро бо шакли каме таҳриршудаи Раҷаб Аҳмадзода муаррифӣ мекунад. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ дар нишасти раиси вилоят аз ӯ аз ҷумла пурсид, ки бо чӣ сабабе исми худро расман аз Раҷаббой ба Раҷаб ихтисор кардааст. Мо ҳамин ба як суффикси гирон партофтем, ҳамина гирон партофтем. Мо агар гӯем, моҳи ҳамин Раҷаба ман ба таваллуд шудагӣ, ҳамин раҳмати бобо ҳамин нома мондагӣ, моҳи Раҷаб. Идомаи барнома як гузориши таҳқиқотии хабарнигори телевизиони «Настоящее время» мегӯяд, дар Русия раванди бегонаситезӣ ва нажодпарастӣ якбора афзуда, ҳамлаҳо бар пояи бадбинии миллию нажодӣ то рафт бештар мешаванд. Ин раванд ҳам дар сатҳи ҷамъиятию маишӣ ва ҳам дар сатҳи давлатӣ мушоҳида мешавад ва мақомоти Русия бо суханрониҳои худ ва қарорҳояшон барои бад шудани вазъи ғайри русҳо дар ҷомеаи ин кишвар мусоидат мекунанд. Мо дар барномаи Ахбори Озодӣ муаллифи гузориш Карина Меркуриеваро барои шарҳи вазъ даъват кардем. Саволи аввали мо ин буд, ки ба мушоҳидаҳои ӯ оё вазъи бегонаситезӣ дар сатҳи давлатии Русия то кадом андоза бадтар шудааст ва оё барои тавсеаи он дар сатҳи давлат кӣ ва чӣ гуна нақш дорад? Пеш аз ҳама бояд гӯям, ки дар Русия омори ҷудогонаи ҳодисаҳо бар асоси нажодпарастӣ ба қайд гирифта намешаванд ва мо дар гузориши худ бар пояи маълумоти ҳомиёни ҳуқуқ амал кардем. Дар бораи афзоиши бегона бадбинӣ муҳаққиқони Маркази зидди табъизи Мемориал ва Маркази Сава хабар медиҳанд. Дар гузориши онҳо гуфта мешавад, ки афзоиши ҳодисаҳои ҳамла бар асоси бегонаситезӣ дар Русия соли 2024 ба нишондиҳандаҳои соли 2011 наздик шудааст. Баъди соли 2011 ин ҳодисаҳо коҳиш ёфта буданд, вале ҳоло якбора зиёд шуданд. Агар мо дар бораи сатҳи давлатӣ гап занем, бояд бигӯем, ки афкори зидди муҳоҷирон аз забони мақомоти баландпоя садо медиҳад. Инҳо ҳам раиси кумитаи тафтишот Александр Бастрыкин, ҳам раиси Думаи давлатӣ Вячеслав Володин мебошанд. Ва бояд таъкид кунем, ки инҳо фақат ҳарф намезананд, балки амал мекунанд. Масалан, маҳз Бастрыкин буд, ки гуфт, агар шаҳрвандони тоза соҳиби шиносномаи русӣ шудан нахостанд дар комиссариати ҳарбӣ ба қайд гирифта шаванд, онҳоро аз шаҳрвандӣ маҳрум бояд кард. Яъне онҳо фишорро болои муҳоҷироне, ки тоза соҳиби шаҳрвандии Русия шудаанд, афзоиш медиҳанд. Ҳамчунин бояд ба забону шеваи гуфтугӯи ин мақомот таваҷҷӯҳ кунем. Худи ҳамин Бастрыкин вақтҳои зиёд мегӯяд, муҳоҷиронро қапидем. Ҳамин ифода худаш бисёр табъизомез аст. Инчунин соли 2024 ба полис салоҳияти бештаре дода, ихроҷ кардани муҳоҷиронро бе қарори додгоҳ иҷоза доданд. Бе ин ҳам мурофиаҳои додгоҳии муҳоҷирон бо поймолкунии фаровони ҳуқуқи онҳо ва дар фурсати бисёр кӯтоҳ ҷараён мегирифтанд. Вале ҳоло салоҳиятҳои полис хеле бештар шудааст. Бояд гуфт, ки фишор на танҳо болои муҳоҷирон, балки ба аъзои оилаҳои онҳо ҳам сурат мегирад. Фарзандони хориҷиҳоро агар забони русиро надонанд, акнун ба мактаб қабул намекунанд. Акнун ихтиёри мактабҳо ҳам барои қабул накардани фарзандони оилаҳои Осиёи Марказӣ васеътар мешавад. Мо дидем, ки танҳо 19% кӯдаконро ба имтиҳон роҳ дода, ба дигарҳо гуфтанд, ки ҷой нест ё санадҳояшон дуруст набуд. Дар пасманзари ин ҳама вазъият рейдҳои зидди муҳоҷирон бо хушунат ва бераҳмӣ идома доранд. Фишор ҳамеша вуҷуд дорад ва ин ҳама баёнгари табъизи хеле ҷиддӣ мебошад. Дар гузориш бо Карина Меркуриева чанд мусоҳиби ғайрирусаш аз минтақаҳои мухталифи Русия дар бораи таҷрибаҳои талхи худ нақл карда гуфтанд, ки дар сатҳи маишӣ ҳамарӯза бо таҳқиру бегонаситезӣ рӯбарӯ мешаванд. Аз ӯ пурсидем, ки ҳоло дар Русия аз назари хатар ба амнияти муҳоҷирон кадом минтақаро мешавад бадтар аз дигар ҷоҳо номид? Ман бо такя ба таҳқиқоти Маркази Сава метавонам суҳбат кунам, ки омори ҳамлаҳо бар пояи нафрати нажодиро ҷамъоварӣ мекунад. Аз рӯи гузориши соли 2024 онҳо шаҳри Москав аз ҷиҳати ҳамлаҳои бештар ба муҳоҷирон аз ҳама хатарнок дониста мешавад. Дар ҷои дуюм Санкт-Петербург аст. 2 сол пеш Санкт-Петербург дар ҷои аввал буд. Баъди ин вилоятҳои Москав, Новосибирск, Кострома, минтақаи Краснодар қарор доранд. Фақат гумони мо ин аст, ки ҳомиёни ҳуқуқ ба маълумот аз минтақаҳои дигар дастрасӣ надоранд. Дар он минтақаҳо иттилоъ бештар баста асту мақомот нашри хабарҳоро сахт назорат мекунанд. Яъне мушкил дар ҳама минтақаҳо ҳаст, вале дар дигарҳо онҳо баръало ба чашм мехӯранд. Карина Меркуриева, хабарнигори телевизиони «Настоящее время», суҳбат мекард, ки дар бораи афзоиши бегонаситезӣ дар ҷомеаи Русия гузоришҳо омода мекунад. Бинандагони арҷманд, барномаи имрӯза ба анҷом мерасад. Ташаккур, ки бо мо будед. Матолиби бештарро метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ, саҳифаҳои иҷтимоии мо дарёфт кунед ва худи шумо ҳам метавонед барои таҳияи барномаҳои Ахбори Озодӣ саҳмгузор шавед. Агар шоҳиди ҳодиса ва ё саҳнаи ҷолибу муҳиме будед, метавонед дар борааш аз роҳи занги телефонӣ, навори видеоӣ ва аксу хабар ба мо маълумот бидиҳед. Шумораи телефон ва суроғаҳои мо дар сомонаи ozodi.org ва ҳам саҳифаҳои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо.